корхонаи трансформатори шаҳри Бохтар ба да солҳои зиёд бозсозӣ мешавад. Дар назар аст иқтидори истеҳсолашро зиёд кунад. Ин корхонаи азим бо ширкатҳои русӣ қарордод бастааст ва дар назар аст рӯзҳои наздик таҷҳизоти навро ворид созад. Баъд аз реконструксионии завод мо метавонем ҳам сифатан трансформаторҳо хуб бароянд, аз ҳисоби арзиши аслии маҳсулотам арзонтар шавад ва дар бозори ҷаҳонӣ ҷои худро меёбад. корхонаи саҳомии трансформатор дар шаҳри Бохтар яке аз азимтарин корхонаҳои тавлиди трансформаторҳо дар Тоҷикистон буд. Замони шӯравӣ дар корхонаи трансформатор зиёда аз 1200 нафар кор мекард. бино ба камбуди молӣ чанд соли пеш тавлидашро ба маротиб кам кард ва даҳҳо кормандашро ба рухсатӣ бемузд фиристода буд. Шарофат Ҳасанова баъди солҳо дигар бора ба корхона даъват шуд. Қарор аст корро бо дастгоҳҳои нав идома диҳад. қисми магнитои ки трансформаторро мебарорем ҳам қисмда ман кор мекунам. барои зан ҳамин як кори чи душвор нест, намедонам чӣ хел аст? не хак мо ҳаракат мекунем зано ки ин кор ҳарчанд душворам боша аз удаш мебарорем. корхонаи трансформатор соли 2017 дубора корро аз сар гирифт, вале то ҳол натавонистааст ба ҳолати пешина баргардад. ба гуфтаи масъулони ин корхона, Тоҷикистон дар як сол ба 1000 трансформатори нав ниёз дорад. дар як моҳи охири коримон 64 адад трансформатори қудратӣ баровардем. соли гузашта бошад мо қариб 400 адад трансформатори қудратӣ баровардем ки ин нисбатан ба солҳои 2015-16 ду маротиба зиёд мебошад. феълан барои истеҳсоли истгоҳи барқӣ ё трансформатор маҳсулоти хомро аз Ӯзбекистон, Русия ва Чин ворид мекунанд. харидорони асосии ин трансформаторҳо ширкати барқи тоҷик аст. соли 2016 кумитаи давлатии сармоягузорӣ саҳмияҳои корхонаи трансформаторро ба фурӯш гузошт, вале бо талоши раҳбарияти феълияш корхона аз тендер гирифта шуд ва бо сармояи хусусӣ дигарбора ба кор идома дод. шарти аслӣ ин буд ки корхонаро дубора фаъол ва шумораи коргаронро бештар кунад. масъулини корхона умедворанд ки бо фаъол шудани нерӯгоҳҳои барқӣ ва бекор шудани маҳдудияти барқ дар Тоҷикистон, кори ин корхона ҳам дубора равнақ меёбад.